گویا قهرمانی الهو هر جا باشی الهو مرده باشی کیلاشی کسمنفت قهرمان استانی ما بود که رشتون قاقت هتی شما خسته نشید که شفتون شما را آقا مغتت سایلم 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 دوده شد رپری سول با برای برآوردن یک چند رکورد هیت در سال 2020 مغتت سایلم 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 доруҳои алҳадая дар шакли равған ва капсула ки ҳатто ҳабиб нурмагомедов тавсия медиҳад. доруҳо барои баровардани мӯи сар, ғафз кардани риши худ, ё ин ки шумо хароб ҳастеду мехоҳед фарбе шавед, ё ин ки шумо фарбе ҳастеду мехоҳед хароб шавед, ё ин ки сафедчаи пӯсти бадан доред, ё ин ки дигар бемориҳои пӯсти бадан доред. пас ҳамаи ин мушкилиҳо раи ҳалли худро ёфтанд бо маҳсулотҳои соф савдо. агар ки шумо ба варзиш машғул бошед, метавонед аз протеинҳо ва гейнерҳои соф савдо истифода баред. доставка дар шаҳри Москва ва Санкт-Петербург аз 1 то 2 соат мебошад. доставка барои дигар шаҳрҳо бошад аз 1 то 2 рӯз. аз номи канали мо гап занед, ба шумо тахфиф карда мешавад. сабабе ки барон имрӯз ҳузур надорад дар хуҷандаи намояндаи барон ки аз баронда машҳуртарай абдурозиқ ҷоизаи барона мегирад. табрик додам. айтани барон ягон гап гӯ. дар соли 2020 бениҳоят дисо бисёр шид, лек аз сабабе ки бози мо система ҳаст YouTube ва ну YouTube мешава фаҳмида ки ай ҳамада диси зур ва диси ай ҳамада просмотр гирифтагира ки задагиай ва диси сол дода шуд ба Navi MC барои баровардани машҳуртарин ист дар соли 2020. استانی ما بود که رشتون قاقت هتی شما خسته نشید که شفتون شما را آقا ва сабабе ки Navi MC ҷа ҳузур надора ҷоизаша ба дасти ралик рӯй мекунем. агар ки ралик ҳамин ҷоизаро расони да Navi беҳтарин мешавад. 240,000 подписчик ҳамин сол фақат барон худаш овардагай 150,000 шонемси ва 114,000 ралик. сермухлистарин репери сол дода шуд ба барон. абдурозиқ қадам додем, лек фикр мекунем мора мефаҳмад. Табрик. Я бор дига. соли 2020 на танҳо трекҳои ошиқӣ, на танҳо трекҳое ки музикалӣ буданд ва мусиқишон бениҳоят хуб буд ва трекҳое буданд ки мазмуни баланд доштанд. треки пурмазмуни сол дода шуд ва эълон барои треки қаҳрамон. گویا قهرمانی الهو هر جا باشی الهو مرده باشی کیلاشی کسمنفت قهرمان کدام ترکی قهرمان گوش نکردگی کانال بخیر بدروین ترکی قهرمان گوش کنین. اگر راضی نباشین برای این جایزه دادن ادپیسات کنین. تبریک برات. خیلی شناشکستی. خواهی گفت اگر نشکستی چیکار میکنه؟ خوب مینادوری ما با همه یامیجاگیو میرسونم بعدم بخدا در 10-11 سال یکم بار ترکی ما خیلی قدردان میشه. رحمان سلامت باشید. فکر میکنم برای جایزه گرفتن در کار نیست پراسموتری کلان هم داشتن. فکر میکنم اگر که باوری نداشتم شاید پراسموتری کلان نگیرین مضمون را کار کنین. مثل اълон треки قهرمان یا باید گوش کنین بعد میفهمید برای چی گپ هست. тамошобинони азиз, касе ки мехоҳад клип куна, лекин монтажёру оператор надора, метавонед дар WhatsApp ва Telegram ин ҳамин рақамҳо муроҷиат кунед. касе ки берун аз ватанай, метавонед видеотонро рӯй кунед, монтаж карда метиҳем тона. барои коромона дидан
Iqaginaina sarshit rafte. Барои ки мекови хайпат ранги жолти пресаи Якас да кафан туфан мешава якас да чалла кӯи шайтон ма истодар ана бистодар гирьяна ки сукай ҳаром ба ёд биёр хиёната ба ёд биёд неки мо омадем ки гарени ёра бишкане MP Clan группаи айтим рест Хоси 1 миллион сарф кардите бефойда натури те холиб шиди то нисти мара давонда айб нашид дисади хасбуламо ҳабиба дай болои душанбе капари доши қаҷосаши канара нара тоқа ки яке сармод мезана